салом тамошобинони гиромӣ ва ҳамсолони донишдӯст. Шуморо дар барномаи ту барои ман азизи хайрамақдам мегӯем. Мавзӯи имрӯзаи мо бехатарӣ аз ҳама муҳимтар ном дорад. агар домофон занг занад, то дами пурсида муайян намудани шахсияти зангзада дарро кушодан мумкин нест. агар занги дар садо диҳад, тавассути чашмак нигоҳ карда боварӣ ҳосил намо, ки шахси зангзада бароят шинос аст. дари хонаро ба шахсони бегона накушо. агар аз пушти дар садои шахси кӯмакхоҳеро бишнавӣ, дарро кушода берун набаро. ба кормандони милитсия занг бизан. доруҳоеро ки таъиноти онҳоро намедонӣ, истифода набар. агар ба дарди сар ё шикам гирифтор шавӣ, ба волидайн занг задан лозим аст. ҳангоми дар ошхона хӯрок тайёр кардан газ ё манқали барқиро беназорат нагузор. ба телефон ё телевизор банд нашав. рақами телефонҳои хадамоти таъҷилиро дар ҷои чашмрас нигоҳ дор. тирезаро пурра накушов ва сари худро берун набарон. ин қоидаҳои рафторро дар хона аз худ намоед. онҳо барои саломатӣ ва бехатарии ту лозиманд. дар ин ҷо мо бо шумо худоҳофизӣ мекунем. лайк гузоред, ба канали мо бипайвандед ва худро эҳтиёт кунед. хайр, то вохӯрии оянда.